Дуруд, ҳамватанои азиз, бародарои бениҳоят гиромӣ ва олиқадр. Умедворам, ки баъзет хоб ва баъзет бедор, баъзет кору баъзет бекор ҳастем. Ва одамое ки бекоранд, метавонанд ози бибинанд, бедоранд, бекору бедоранд, ва одамое ки пасанд бедор мешаванд, метавонанд ки баъдан бибинанд. Ҳамватанои азиз, фикр кунам, ки вақти сарлавҳаша мехонед ва ба шумо як саволе пайдо мешавад дар ҳаёт ва дар зиндагии шумо, ки камбағалӣ тақдир астӣ, яъне ки ҳамин камбағал будан, марди кор будан и тақдир ҳаст ё ки тақдир нестӣ? Шумо чӣ фикр доред, дӯстои азиз? Ва чаро хонагиҳои мо, хонагиҳои шумо, падарро ва дигар инсонҳо дар ҳар ҳолат бизананд, мегӯянд, ки тақдир аст? Хай, тақдир насибда ҳамин будааст. Дар хонаш нон набошад, тақдир насиб, фарзанд зиндон шавад, тақдир насиб, фарзанд тӯҳмат шавад, тақдир насиб, фарзанд мардикор шавад, тақдир насиб. Ҳамин тақдир гуфта, яъне гуноҳ, яъне гуноҳи худта дар калаи Худо бор кардан нест? Айби ту нест, айби Худоай. Хай, Худоам хеле навиштае кохи дар тақдири ту. Камбағалӣ и аз дангаса ва беномус будани инсон мешавад. Ҳамин шароите ки ҳозир мо дорем, мардами Тоҷикистон, ва аз беномус буданмон аст. Ягон грамм на тақдир асту, на насиб. Ва ҳама вақт: «Эй Худо, ризқа худат бите, эй Худо, ризқа худат бите». Бибинед, дӯстои азизам, даст дод, дод, чашм дод, дод, ақл дод, дод, дар замин ҳамаи чира дод, дод, аз тиллову нуқраву обу ҳамин чӣ чизе ки дар ту дар кор аст, дар рӯи замин ҳаст. Аммо каким-то образом ира як одам метавона мегира ай дасти ҳамат. Ва алайкум салом. Ва дигаро тақдир насиб гуфта мешинанд. Ира мегӯянд, ки тақдир аст, насиб аст. Хай, чӣ кор кунем? Худо да додааст, мада надодааст. Худо да додааст, мада надодааст. Яъне иҷа бозам Худо гунаҳгор аст. Худо неправильно распределять карда. Айби Худоай, айби ӯ нест. Дар хона шиштааст, гап намезана, намебироя, ҳақша талаб намекуна. Дар ҷа айби ӯ нест, ӯ ягон айб надорад, айби Худо аст. Мисли ҳамоне ки як мардаки дангаса будааст, бисёр дангаса будааст, ҳеҷ кор намекардааст. Занаш мегуфтааст: «Охи мардак, ҳамин саҳар барвақттар бирой, як бор кӯча, як Худо бигӯй, ҳамин Худо мета». Хай, баъди чанд қадарам занша гуфтааст: «Майли, занак, ман кӯча мебиром, дар ҳамон ҳолате ки як костюм буру, ки нав қатъи туфли кирта бихар, биёр, ман ҳамин саҳар барвақт, — гуфтааст, — мепӯшуму мебиром кӯча, ку Худо мада бита». Ай занакам азисуси қарз қавола кардааст. Ба мардакша як костюм брюки нав, туфли қати, галстук ҳамаша харидааст, комплект духиёш қати. Инам костюм брюки нава дидааст, дига шав хобуш набурдааст, ки саҳар як пушум чӣ хел боша гуфта. Соати 4 саҳар хестааст, 3-4 буд, дига ҳамун тоқат накарда костюм брюка пӯшида кӯча биромадааст. Кӯча биромадааст, ки як тараф як 4та дизд омадааст, шикоро барор гирифтагӣ нест. Дидиян, ки як одам шавӣ дарафтааст, дар танаш костюм брюки хуб дора, хиёл кардааст, ин одам пулдор аст. Шапидиян, задиян, костюм брюк, туфли пуфли ҳамаро айпо гирифтиян, гирехтиян, рафтиян. Ӯ ин мардак тай турсик давидааст, хона даромадааст, ки дар ҳамол занак нав бедор шидагӣ. Бина, ки мардак нест. Э, худо гуфтааст, ин мардак чӣ кор кард, куҷо рафт? Нав мардак кофтеста, ки мардак тай турсук айдар ҳами ғалтида даромада омадааст. Занак пурсидааст, ки чӣ кор кардӣ, мардак, чӣ гап шид? Аз занак: ма камтарак дертар хестаам, айма да пеш хестагӣ инсонҳо будааст дар кӯча, худо айма гирифту вода дод. Ҳамин хел мо ҳама вақт худоро гунаҳгор мекунем, худмон бегуноҳ, ва ҳеҷ вақт мо айба дар худмон намебинем. Барои чӣ, бародарам, ту камбағалӣ? Барои чӣ, бародарам, ту мардикорӣ? Барои чӣ ту дар азобӣ? Мана ту барои чӣ нами аҳвол даем? Медонӣ барои чӣ? Барое ки як поколение пеш ай мо мо утра дар нами рӯз оварда, мо утра як поколение пеш дар инами рӯз овардан расонда. Барое ки хомӯш будан, медонӣ, хап будан, хомӯш будан, ва мо ту дар ҳамин ҷо омадем, расидем. Ҳамун марде ки позволять мекунад худаш қати гудакош ҳар рӯз горох бихӯра, наск бихӯра, гӯшта дар телевизор тамошо куна, марде ки дар хонаш як чизи дурст оварда наметавона, дида истодааст кадом шароит аст, ва при этом дар ҳамаи ҳамин худоро гунаҳгор карда шиштагӣ аст. Хай, худо надодеста, айби ман нест, айби худо аст, надодеста. Намедонам, бародаро, толи худо бояд ягон группа малоика роӣ мекард, ки меомад дар хонаҳои тоҷикои мо хизматгор мешид, ё ӯ пул дар осмон печать намешавад, ки малоика қопча қатӣ биёранд, дар пушти дари ту монанд, бигӯянд, ки ина худо роӣ карда, ана и қашаву да дода будем, дода будем, хайна қайда ту довардем, додем. Яъне ки чизе аст, ки бояд биброй, ҳақта талаб кунӣ, кӯшиш кунӣ, ту ҳам ба баробари ҳамун авлодои Раҳмонов, дигар кас зиндагӣ кардан да ту ҳақ дорӣ. Мол моли ту аст, моли Раҳмонов нест. Раҳмонов ягон ҷо клан накарда истодааст, авлодош да ягон ҷо клан карда пул оварда истагӣ нест, ё ки малоикаҳо аз осмон оварда дар пушти дари хонаи ӯ намондаистанд, ки бигӯ, ки худо ӯ оварда додистай, мада надодистай. Дар инҷа иштибоҳ аст тӯҳмат кардани худо. Дар инҷа беномусии мавт аст, ки ҳаққи мана тура гирифта, он одам кайфш кардестай, оддих кардестай, 30 сол мешавад дар болои сари ту. Ту аз тарси ҷон, аз тарси Эмомалира дар пеши гудакот пазор нашай, просто худоро гунаҳгор мекунӣ. Крайний дар кор аст ку дар як ҷо, со дар як ҷо як ҷанҷол шава, дар як ҷо як камбудӣ шава, дар як ҷо чӣ шава, ӯ ҷо як крайний дар кор аст. Бояд пайдо кунӣ ҳам крайний ра. Айби ки аст, ки айб дора, медонӣ? Дар инҷа ки осонтар аст: худо надодеста, айби худое, худо моро наметавад. Ҳамун Талбаков чӣ як гапи хуб гуфт: ризқ аз азал нест, ризқ аз амал аст. Азал барвақт додагиа, барвақт азал додагӣ аст. Замин, осмон, дарахт, об, ҳаво, тамоми боигарии замину осмон, нефт, ҳамаш дар дасти махлуқ аст. Истифода бар, кор фармон, хита истифода бар. Иҷоза нате ки як одам ӯра ҳамаша ба хит кина бигира, ту гароҳ хӯрда бо мара гунаҳгор кунӣ. Яъне ки ман ҳеҷ вақт намегӯм ки худо мада надодааст. Ҳеҷ вақт ин калимара ман намегӯм ки хай худо надодааст, хай ҳар рӯз метада худо. Не, худо пеш ай мара дар ин дунё овардан, дар ин дунё ҳамаи чиро дода мондагӣ аст. Просто айби ма ҳаст ки ма иҷозат метаҳам як инсон ҳамаи амура мегира, кайфаш мекуна, истироҳат мекуна ва ма гароҳ мехӯрам. Инҷа айби ма ҳаст. Ва аз он ҷумла ҳамин муллоҳоам бисёр, бигем, ҳамин инсонҳои муаллимони динӣ ки дар масҷидо, бигем ки аз дин, аз таърихҳои дин суҳбат мекунанд ва фақат бигем ки таърихи дин монда рафтагӣ аст. Оли дин аз киҷо, чӣ хел, яъне ки ин чиз мондагӣ аст. Фақат эзори зан шукрона, шукрона ки худо метад, дуо ки, намоз бихон, худо метад. Инам қадар чиза ёдтон метад. Ҳамун инсон як бор намега ки худо чӣ метад туда, чӣ хеле бита, чӣ хеле бита худо туда, биёра дар пишти дард мона, чӣ хел худо битад туда. Ман намедонам дигар чӣ хел бита худои инсонда. Ҳамара барои инсон офарид, гуфт аз та ҳаракат, аз ман баракат, яъне аз ман баракат гуфтагиш худо нагуфта болои сари ҳар якта наместаму ана кисатонда барака медозам. Яъне он чизе ки ман офаридагӣ ҳастам, чанд қадар та ҳарака кунӣ, ҳам қадар барака меёбӣ, яъне ҳам қадар даромад меёбӣ, ҳам қадар зиндагита мебинӣ. Ва ин чиза неправильно шумо да меган, неправильно меган, неправильно. О, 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 дуо ки метад худо. О, пеши эшон бира дар кисаш 10 сум тия дуо куна, худо баракат метад. А бира аз я дуо бигӣ, худо баракат метад. Аз дигариш бира я дуо бигӣ, худо метад. Ӯ даптит, худо туда метад. Аммо ту худат намедонӣ ки худо додагиро худат бурда да дигар кас додистӣ. Ӯ ҳамин пропагандара бурдагӣ сабабашам як чиз аст ки ҳамин чиз аст ки мардум биёра ба ӯра бита. Барои ҳам мега ки ту як бите, худо туда 10 мета. Ҳамин пропагандара мебаранд. Ту як битеву худо туда 10 мета. Ту 10 бити, худо туда 100 мета. Барои чӣ гапа мегам? Барои ки ту биёр бите, ту бите фақат. Намега ки ман як битам, худо дар ман 10 мета. Ира намеган. Меган ки ту як бите, худо туда 10 мета. Фаҳмидӣ меган? Аммо ҳамун 10 барои тура худо додан, худо ай осмон малоика қатъи роҳӣ намекунад, электрони почта қатъи роҳӣ намекунад. Ҷо почта нест. Ту як каса як метӣ, барои 10 бояд кор кардан дар кор аст ки ӯ 10 ту ба даст биёрӣ. Ин нест як каса як додӣ, саҳар хесӣ дар киса 10. Ай, ман дина як сум дода будам, ина имрӯз 10 сум. Биё ман 10 сум метам, шав хоб мекунам, саҳар мехезам, 100 сум мегирам. Итари чиз нест. Як мети як аста, 10 мети як аста, 50 мети як аста, 100 мети як аста, не имеет значения. Агар хоҳӣ миллион бигардонӣ бигирӣ, барои нам миллион гардонда гирифтан бояд кор кунӣ. Дар сатҳи правительства бошӣ, бояд дуздӣ кунӣ, ҳаққи мардума бигирӣ, бихӯрӣ, пулора бидуздӣ, бирай берун биталбӣ бигирӣ биёй. Мефаҳмӣ? ҳаққи сағирара бихӯрӣ, ҳаққи ятима бидуздӣ, ки ҳамун яки додагита 10 када бигирӣ. Барои ҳамун дар ин замона, дар ин дунё, дар тамоми замону замона кадоме ки ба кадом уровень зиндагӣ кардагӣ аст, дар инҷа аслан Худо гунаҳгор нест. На малоика гунаҳгорай, на Худо гунаҳгорай. Гуноҳ мегӯм ку ҳеҷ кас дар инҷа гунаҳгор нест. Аммо ҳамаи гуноҳ дар калаи худ аст, дар калаи ту аст. Тоҷикистон ов дора, ҳамин қадар кӯҳ пушта, дар хонаи ту ов нест. Чи Худо бия малоикаро роҳӣ куна, бия ба тура турба бигзарона бита. Тоҷикистон 47 ГЭС дора, дар хонаи ту свет нест. Малоика биёя қатъи Эмомалӣ биҷанга, ба тура свет бита? Не, Эмомалӣ свет тура фурӯхтестай, миллиона кор кардестай, қатъи бачаҳош кайф карда хӯрдестай. Ту дар даруни хона бесвет шама монда, ту мегӯӣ хай дуо кунем, Худо як рӯз не як рӯз мо да свет мета. Ту аслан медонӣ Худо чӣ кор кардести? Дуо кардан, намоз хондан, ибодат кардан, масҷид рафтан, агар ки ту ба прицеле ки ман ҳозир раваму Худо мада сум бита, Худо мада свет ма бита, ту уже гуфти ҳаму гапо ку свой корыстным целям идёшь туда, на барои Худо. Просто ту рафтести ки ҳамун камбудиёи ту яке иҷро мешавад. Яке ҳам гуфтаи милло туғрӣ мебироя, камбудиёи ту иҷро мешавад. Яъне ту барои Худо нарафтести уҷа, ту барои камбудии буҷаи оилат рафтести, ту барои проблемаи хонат рафтести. Ту надорӣ дар хонат, барои ҳам масҷид рафтести ки ман ҳамҷа дуо кунам, Худо мара бита. Мефаҳмӣ? Ман ягон бор дар масҷид рафта нагуфтам эй Худо мара ризқ бити, эй Худо мара бити. Барои чӣ? Барои ин ки ман медонам, ки Худо ҳамаро додагӣ аст, ҳама қадар додагӣ аст ки бибин, дарахт ҳар сол барг мекунад, гил мекунад, олуча мекунад, Худо метаҳа мера, сев мекунад, зардолу мекунад, шафтолу мекунад, ҳамаро мера Худо метаҳа, метаҳа Худо, Худо метаҳа. Не ки ту гирифта хӯрдааш наметавонӣ. Барои чӣ? Барои ки як инсон ира гирча ғасб карда гирифтагӣ аст ва ӯ инсон ӯра мегира, мефурӯша, то ой дан чакидагӣ агар пул дошта бошӣ мехарӣ, мехӯрӣ, надошта бошӣ ӯ мардак пула кор мекунад, дар пули ӯ кайф мекунад. Не ки чизе ки Худо додагӣ аст, не ки ӯра як кас гирифтеста. Бозам ҳамин ҷайби Худо аст ки Худо надодеста, бозам Худоро гунаҳгор мекунад. Ин табиати мардум аст, ин чизе аст ки мардум худша ором мекунад, успокоит мекунад. Крайниро биёванд, крайни ки аст? Фалони крайни аст, айби ҳамо аст. Барои ҳамо мо мегӯем ки ҳамин аҳвол даем, медонед? Айб айби ҳамо аст, барои ки ҳамин аҳвол даем. Айби мо нест, мо дар ягон гуноҳ надорем, мо бечораем, гап намезанем, хап мекунем, мешинем. Як кас меяд болои сари мо мебирояд, таҷовуз мекунад, ҳамаи чизомона мегира, мол мулкмона мегира, мехӯра, одих мекунад, кайф мекунад. Не ки гуноҳ Худо гунаҳгор аст ки мо да надодестаира. Ақли солимо дода боша Худо, бо чит бута. Ҳар як таид ки марди коре, ғиломен, азоб мекашен, дар ғарибиен. Ҳаки чӣ хела ки Худо ҳами 30 соли охир мардуми тоҷик ҳамаша ғариб навиштае. Дар пешонит куҷо да боша навиштагӣ, ҳамун ҷа мерай мембирӣ. Худованд дар пешонид менависад ки дар куҷо маргат боша, ҳамуҷа мембирӣ. Агар ватани ту обод боша ва ту мард бошӣ, бихезӣ ватанто обод кунӣ, иҷоза надӣ ки як диктатор, як долбоёб хати авлодаш молу мулки тура нахра, надизда ва ту соҳиб бошӣ, соҳиби свети худат бошӣ, соҳиби ови худат бошӣ, соҳиби нони худат бошӣ, дар хонат бошӣ, какой хер бачат мерава дар Москва мембира? Ҳеҷ хеле тақдир мешавад. Дар инҷа намегем ки ай пушти беномусии мо фарзандони мо дар ғарибиё мурдестанд, барои он ки мо беномусем. Ин калимаро гуфта наметонем. Осонай ку чо мекунӣ? Хита ғам дода, азоб дода, гуфти ҳам гапо хита гунаҳгор карда ва дар чизи ӯ бигем ки калата ов карда. Чӣ дар кор аст ин чиз? Ҳам хел нест, дӯстои азиз? Ҳам хел нест? Чӣ дар кор аст калата ов мекунӣ? Крайни айби худо аст. Дар ҳам пешонӣ навиштааст ки бачаи ма дар Москва мерава, дар я урус лапотка қатӣ мезана ё корча қатӣ мезана, мекиша. Ин тақдир азал аст. Мо тақдира инкор карда наметонем. Ин тақдир аст, яъне ки худо гунаҳгор аст ки дар пешонии тоҷик амира навиштааст. Айби худо аст. Мардуми мо офаридгора гунаҳгор мекунанд, ҳоле ку дигар чиз усубеста. Офаридгоре ки мардум офаридааст, ҳамуро ҳар рӯз гунаҳгор мекунанд, ҳар рӯз гуноҳро дар калаям мезананд, ҳар рӯз. Айби ман нест, айби худо ҳаст. Худо тақдир ҳам хел навиштааст, худо маро ҳам хел беризқ кардааст, худо гунаҳгор аст. Шукрона мекунем, мерем бо дар масҷид нола мекунем ки худо моро бита ва як рӯз не як рӯз мета. Худаш хичам хел успокоит мекунад. Аммо бугӯй ки чӣ ба фарзанди як дигар давлати, дигар давлатҳои обод, як озод, ӯ намеравад дар ғарибӣ намемирад. Чӣ ба? Барое ки давлаташ обод аст, озод аст, кор мекунад дар давлаташ, нон меёва, пул меёва, ҳамаи чиро дора, ӯ намеравад дар ягон ҷо. Неужели ҳам қадар худо бераҳмона навиштааст ки солона 1,5-2 ҳазор тоҷик бояд дар ғарибӣ бимбирад? Ино да мембиранд, ино дам намембиранд, не. Чандин соло да якта дута турист одихкунӣ мераванд, як ҳодисаи нохуш мешава, як авария мешава, як чиз мешава, ино ҳам мембиранд. Не ки ино бо мурдашона мегиранд, меоранд, намемонанд. Баъд эшонора гуфтанд ки ягон ҳадис, ояти дига придумат кунен, поворот шибтен, тов шибтен ки мардума успокоит кунем. Баъд биромадан гуфтанд ки кадоме ки дар ғарибӣ мембира, ӯ шаҳид аст. Худованд дар Қуръон ваъда додагӣ аст ки шаҳид дигар савол ҷавоб надорад, рост биҳишт. Барои чӣ? Барое ки падару модароро успокоит кунанд ки фарзанди ту биҳишт рафт. Фаҳмидесе? Фарзанди ту биҳишт рафт. Агар ки ҳамун домуло бидона ки дар ғарибӣ биҳишт мерава, ку одами мурдагӣ якм худаш мерава ҳамҷо. Барои ки 100% гарантӣ дора ки ин гапи худаш гуфтеста дурӯғ аст. Дурӯғ гуфтеста. Явно успокоит кардеста тура. Психически успокоит кардеста ки ту мурдаи бачата надидӣ, бачата задан киштан дар уҷа, ана бигем ки номаълум гум шид бачат, тура успокоит кардеста. Мулло чӣ кор мекунад? Вазифаи мулло тура успокоит кардан аст. Ки бачам ором ша, хай бачат уже дар ҷанната. Гарантиш хати бачат дар ҷанната, уже дигар переживать нак. Медонӣ амин? Хайру садақа, мулло мегӯяд ки хайру садақа ин тамоми балоро аз сари шумо дур мекунад. Тамоман. Инам як финти пулкоркунӣ аст. Барое ки шумо бештар садақа кунед. гишна намон. Агар мулло бидона ки хайри садақа тамоми балоро аз сари инсон дур мекунад, ку ҳар рӯз худаш садақа мекард, кор кард. Ҳар рӯз кӯча мебиромад, кор мекард, садақа мекард дигар одам. Яки худаш намекунад. Яки батра мега ки ҳоз садақа ки тамоми бало аз сарат дур мешавад. То ҳатто ки Месси ва Роналдо ва ёрам хайр садақашона гуфтанд. Баъд аз ҳамиёра мебинӣ, мебинӣ ку дигар аллергия мешава ҳамиёда. Ҳамиёда ку аллергия мешава инсонда. На самом деле, ин ҷои шӯхӣ надора, аллергия мешава. Барои чӣ? Барои ки дурӯғи зиёд мегӯянд. Ҳамин қадар дурӯғ мегӯянд ки дигар ку сарҳад надорад дурӯғошон. Ва дар ин дурӯғҳо ва дар ин гапҳои хубу хушу ширину манам тура ҳар рӯз агар қатъи ширин гап занам, тура таъриф кунам, тура зур бугум, ина мисоли аташ Эмомалӣ. Ҳамин халқ биромад, ту зури, ту да гап нест, ту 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 бача ту ай осмон фуромадагӣ, говарай ту ай осмон омадагӣ, ай пол мерос ку ту я бача тамоман ту ина чӣ шид? Ахмақ шид рафт. Ва аз ин тараф ки моро успокоит мекунанд ки тақдир, ризқ, азал, садақа, яъне ки ин чизое ки ту мекунӣ, ин чизҳо барои бозгашт нест. Барои бозгашт нест. Ман ҳар кори кардагӣ ҳастам, ягон грамм тасаввур кардагӣ нестам ки дар ақлм овардагӣ нестам ки ман бози мекунам як одамда, ман да як метам ки худо ма дози ду мета. Не. Ҳар аҷру савобе ки мета Парвардигор барои ман дар ӯ дунём бита. Ин дунё ма додагӣ аст. Ин дунё ма ҳамин қадар додагӣ аст ки ман просто худам сарфа нарафтестам чӣ кор карданамда. Ай боиву пулдорира не, просто ман сарфа нарафтестам ки ҳамин худоро додагиша чӣ хел истифода барам, чӣ хел кор кунам. Мефаҳмед? Ва як кас дуздидеста, хурдеста, як кас киштеста, як каса. Барои чӣ? Барои ҳамин молу мулк. Ва ман тарсидестам, гап назадестам. Падарои мо тарсидестанд. Як кас раис шава, звоношон ҳамқа раис бобо боло бихез, раис бобо боло бигзар, ҳа бача бихе, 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 раис омад, раис омад, раис омад, раис омад. Биёр, сағала биёр, қайлара биёр. Кисаи раис да бо 50 сум, 100 сум битиқ. Ай мулло битиқ, дуо бигӣ, дар раис битиқ, чӣ бигӣ? Хеле подход бигӣ. Ки пага бо ягон кор бор дигар ғалтида палтида мона бо қай, а бача ҷурш мекунад пеши раис да бача, да пеши раис. Я бор раис қати салом кардани давлат ай. То динара мегуфтанд ки почо сояи худо дар замин ҳамин гапа ки бировард? Ки мегуфт ҳамин гапа? Милло мегуфтанд. Боз чӣ мегуфтанд? Мегардонданд, мегуфтанд ки сиёсат ҳаром аст. Почо сояи худо главни сиёсатмадор аст, сояи худо аст. Сиёсат ҳаром аст, дахолат накунед. Просто мо вута психически чизоро ку намеомӯхтем ки чӣ гуфта истодан ино. Агар сиёсат ҳаром бошад, наход худованд дар ҳаром сояи худша монад. Мефаҳме намера? Просто ман та иракуна хеле туғри нигоҳ намекардем. Аз ин тараф, аз ӯ тарафаш. Чӣ гуфтеста ин инсон? Сиёсат да дахолат кунӣ, сиёсат ҳаром ай, дахолат накун. Почо сояи худо ай. Мефаҳме намера? Инсон гуфтеста сиёсат ҳаром аст, дахолат накард, наздик наша дар сиёсат, имону тай даст мерава, кофир мешавад, ӯ дунёд месӯзад. Яке мегуфтанд ки итоат кунем почура, ки почу сояи худо аст. Главни ҳукмрон ҳаромора главниш, яъне ки сиёсат ҳаром аст ку, главни ҳаромо сояи худо мешидаст. Ман баъзан вақтҳо ҳамёро ҳами гапошона мегирам, гӯш мекунам, просто сартирават мекунам ку чӣ гуфта истодан ҳамё. Просто ку ман ҳайрон мешавам дар баъзан ҳолатҳо, воқеан ҳайрон мешавам. Мегӯям ёбани жизнь, чӣ гуфтеста ин инсон, чӣ мега вообще-то? Барои ҳамин дӯстои азиз, ватанои гиромӣ, кадом ҳолат да ҳастем ку худоро гунаҳгор накунед ва касерам гунаҳгор накунед, худтона гунаҳгор кунед, отатона гунаҳгор кунед, акатона гунаҳгор кунед. Як поколени пеш ай шумо буд ку, ду поколени пеш буд, бо ботун намедонем ки аст, ҳамура гунаҳгор кунед. Барои чи? Барое ки онҳо омода накардан шароит, онҳо тайёр набуданд ки биҷанганд дар майдон, то ки имрӯза ҳолат нашавад дар сари та. Ва имрӯз насли оянда дар ҳар чизе мезана намезана, гунаҳгориш ту ҳастӣ, ман ҳастам, мана ту гунаҳгорам. Ҳамҷа намо полицай истодагия бо чӣ накунед, полицай истодагия иҷа шо надод, дар байни раҳ истодааст полицай. Ана авизарам бирем, она валвалак шитофтеста онамҷо. Мана имрӯз бародари азизам, мана ту гунаҳгорем. Ҳар чизе ки фардо мешавад, агар фарзандат ғулом шава, агар фарзандат таҷовуз шава, агар фарзандат бигем дар ғарибиё кишта шава, ғуломи таи кас шава, бигем ки гадо шава, ҳар чӣ шава нашава, имрӯз бигем ки мана ту гунаҳгор ҳастем. Барои чӣ? Барои он ки мо имрӯз ҳамун фундамента рехта натонистестем ки фардо фарзанди мо хуб зиндагӣ кунад. Барое ки ту тарсидестӣ, дигари тарсидестай, ман тарсидестам, фалонӣ тарсидестай, Эмомалӣ кайф кардестай, пулора миллиардора дуздидестанд, тамоми Тоҷикистона канда дурун берунша фурӯхтестай, заминода хитоиёро оварда додагиай, ҳамара фурӯхтестай. Маву ту дар Россия рафта ку мардикорӣ кардестӣ. Мефаҳмӣ? Мана ту дар Россия мардикорӣ кардестӣ. Хозяин работа есть, хозяин работа есть кардест. Бовар кунед дӯстои азизам, ҳамин даҳани дари бозорҳо ҳамқа талбанда бисёр шидааст, кӯчаҳо ҳамқа талбанда бисёр шидагӣ аст. Ё илоҳи тоба. Дар ҳам бораи ҷугиё ман гап задагӣ будам. Як одам навиштааст ки мисол ман як ба миллиардгароӣ карда истодам, да? Мо реала қабул карда наметонем ку, мо бояд бигем ку не, мо итари, мо бачаи хубем, ай бай биамай, мо хубем, ай бай биҷугиёй, не ки мо хубем. Мо лулира ба рости худ ҳисоб накардем, яъне ки ба чени худ ҳисоб накардем, мо лулира поён ҳисоб кардем, гуфтем ҳамон чи аст. Аммо Худованд вақте ки бибин, анаи нишонаи Худо аст. Вақте ки ту лулира ба рости худат ҳисоб накардӣ ку, Худованд тура то ҳамон ҷойера фуровард ки ба рости лулӣ шидӣ. Имрӯз дар даҳани бозоро гӯдакҳои мову шумо механдидем аввал, ай лули, ай талбидестай, ай бравсу гумшавсу лули. Ай кампири чико кампири пир аками ҷугӣ дар ҳами синни сол ҳами кӯча ба кӯча мегардӣ металби намерай худо буй бишинӣ бачаҳот нигоҳ намекуна гуфта баъзан ҳолатҳо гап мезадем. Шиштан дам калонои мо ман не ман тарне калонора бисёр шунавидаги ҳастам. Намеёра бибин намеямр металбам ба ҳами талбидан зиндагӣ мекунам ба талбидан зиндагӣ мешава гуфта бигем ки неш мезадан шиштаги ҷода ман мешунавидам. Имрӯз онаңны сені долбоёб, блядь. Узр. Ин паданалат истода истода ку о оста ҳайкадиста. Ма ҳами барш дар рост шидум ку резко даромада дар паласа. Хирг монда мекитидимаш. Имрӯз гӯдаки мо талбанда, имрӯз кампирои мо дар даҳани бозор талбанда, имрӯз бовар кунед мо ҳамон уровни лулиёд омадем расидем. Мефаҳмед намена? Мо хидмон ба сари баланд дар уровни анамо фуромадем омадем. Мард бошӣ бира бозорора съёмка талбандора. Як дона лулӣ мебинӣ дар ҳамонҷо. Мард бошӣ бира съёмка. Дар ҳолати ман гуфтам ки бояд ай лӯлитабор президент шавад, депутат шавад, военный шавад. Аз лӯлитабор гуфта будам. Як намегум ки аст, мега ки чӣ хел мега аз лӯлитабор баъд чӣ хелӣ мешавад. Ман гуфтам ништяк мешавад. Дар ягон ҷо дида ки лӯлӣ ягон касда ягон чӣ дода бошад. Не. Любой ҷо бирава канда мегира меёраву намета ҳеҷ када ҳечи. Ин хел аст, то беҳтарин президент мешавад. Любой ҷо бирава ҳаққи Тоҷикистона мекана мегира меёра, ҳеҷ када ҳечи намета. Ягон касда намета, на заминат мета, на як чизат мета, на овод мета я давлати дигада, на замин мета, ҳечи намета. Не ки при этом любой ҷо бирава канда мегира меёра гуфтам. Итар президент кида дар кор нест гуфтам, бибин. Барои ҳамон гуфтам касбе ки лӯлӣ кард дора беҳтарин аст. Ай любой ҷо мегира меёра барои ватана, давлата. Любой чира кашида мегира меёра. Фарқ надора кӯҳна аст, нав асту любой давлат рафт мегира меёра. Не ки ҳеҷ када ҳечи намета. Ягон давлатда ҳечи намета. Барои ҳамон гуфтам аз лӯлӣ президент доштан ин бисёр як гуфтам ку экономикада фоидаи калон дорад. Ин чиза шумо намефаҳмед, дарк намекунед, экономикада калон фоида дорад. Ана хеле шӯхӣ кардам инҷа шав дӯстои азизам. Не ки ҳамо ҳам хел гап шид, ман ҳам гапа гуфтам, гуфтам ки бояд шавад. Бибинед дар даҳани дари бозорҳо имрӯз кӣ металба? Мо лӯлиро талбанда мегуфтем. Бале, ман мефаҳмам ки ӯро дигар шанс набуд. Мо ҳеҷ ҷода кор намегирифтем, ягон чӣ набуд, маҷбур буд ки талбандагӣ кунад, зиндагиша бинад. Не ки имрӯз чӣ шидааст ки имрӯз модарои мо, кампиро, момои мо, бобои мо хитон интернет дам пур аст, дигар ҳоҷат ба ӯ листават кардан бозор рафтан нест. Чӣ шидааст ки имрӯз мо нарразанора бобо момомон, гӯдакомон имрӯз дар бозорҳо талбида гаштаистанд. Идам худо гунаҳгор аст, ям айби худо аст надодааст, ё ки падару кампирое ки бечоро ки онҳо дар хонаи бесоҳибон хоб аст, идам худо гунаҳгор аст. Дар пешониш ҳамтари навиштагӣ бидура ҳамун кампирора? Не, барое ки замонара қапида натонистанд дар замони худшон, то ин ки замонара солим гардонанд, то ки фарзандош то инами дараҷа нашавад. Ва фардоам агар ки ман ту дар хонаи бесоҳибон равем, худованд агар ҳамон рабта, ида ҳеч ка гунаҳгор нест. Иҷа гунаҳгор худати, фарзандам гунаҳгор нест. Барои чӣ? Барое ки мо ҳамин хел шароит ва ҳамин хел замона сохтем, омода кардем ҳамин замона, ҳамин шароита, то ки фарзандои мо дигар моро баранд дар ҳамин хонаи бесоҳибон партоянд. Барое ки мо сохта натониста истодем ҳамин ватан. Имрӯз ту мардикорӣ, калонот гунаҳгоранд, фардо фарзандат мардикорай, ту гунаҳгорӣ. Барои чӣ? Барои он ки падарат накардагӣ, акат накардагӣ, бобот накардагӣ корора имрӯз бояд ту мекардӣ, аммо ту чӣ кардӣ? Накардӣ. Ина дар даруни мошин бечора ҷавони тоҷик ховай, ина дар дуруни мошин ховай, хиниқ хӯрдааст. Бовар накунед, имрӯз мегардам ку камерара мебарам, нишон метам. Тоҷикай, ма дар фари мошин дидамаш, тоҷикай, тоҷикистониай нами ҷавон, ма гарантия метам тоҷикистониай, дар даруни мошин ховай. Такси кор мекуна, монда мешава, меояд ку дар ягон хеле ҷода, ягон ҷои тишинада, стоянка, паркинг боша, мемона. Ози биромад жемфирша, курткаша пӯшидеста, ба фикрам хов кард, хиниқ хӯрд, уже дами саҳар шидеста, соат 3 хиниқ хӯрд, хест бечора, уже курткаша мепӯша, бо ягон соатаки дига хов мерава, ба мехеза соатҳои 5-6 да уже одамо биромада движениеро сар мекунанд, ибо мебурад такси кор мекунад. Ки гунаҳгор аст? Ида худаш гунаҳгор аст. Барои чӣ? Барое ки хомӯш аст. Айби мал нест, айби хичай. Агар и гап зана, ту гап зани, ту гап зани, дигарит гап зана, шумо тамошо карданда метарсен, лайк монданда метарсен, подписаться карданда метарсен, ки дар як ҷо гапи ҳақиқата бишнавен. Барои чӣ? Барое ки як мо дар ҷо подписаться кунам, Эмомалӣ мара мехапа фалон мекуна ё ки намедонам дигар кор мекуна. Шумо барои ояндаи фарзанд худтон накардагӣ кора, худтон гап намезанед, ақаллан ҳаминро поделить кардан, лайк мондан, намедонам фикр назарта дар зери коммент ба як номи намедонам ҷетри метри навиштан, як сурати ҳандалак бодринг монда, ақаллан фикр назар ҳамира намекунӣ ту барои ояндат. Пас фардо фарзандат пага тура бара дар хонаи пирон партоя, бовар ки меарзӣ, меарзӣ, 100% меарзӣ. Пага дар кӯчаҳо бести биталбӣ, меарзӣ дарям. Барои чӣ? Барое ки имрӯз ту қувват дорӣ, фардо та насохтӣ. Конечно ту талбиданда меарзӣ, месӣ дар дар биталбӣ, ай гузаштагӣ бугӯӣ ки мо нон надорам, ман пир шидам, нон надорам, бачам меордам ки худо ай умрат баракабта. Ана баъд дора мегирена, инструмент карда истифода мебарен. Ана уҷа баъд дига ай худо гап мезанен, айби худо мекунен. Бачам худованд тура як доди сад бита, бачам, бачам мабори одами пира ҳама вақт, бачаме худованд, худованд агар пира бити худо тура мета. Ана баъд дар инҷа баъд шайтонира сар мекунӣ. Ин дурӯғ аст. Барои чӣ? Барое ки ту агар дар ҷавонӣ ҳамин ватан обод мекардӣ, соз мекардӣ, солим мекардӣ, қонунта пойдор мекардӣ, ту имрӯз наметалбидӣ. Инҷа на айби худо аст, на барои тура пул додан худо ба як кас дига ду баробар мегардона метавад. Ҳеҷ чиз дурӯғ аст. Барое ки тура додан бо магарам равад ду баробар зиёд кор кунад, ки то ки пул пайдо кунад. Барои ҳамин дӯстои азизам, ҳамватанои азизам, хоҳем ки оянда дар даҳани дари бозор гадо нашед. Оянда беқадртарин инсон нашед. Имрӯз ҳолтон мардикор нашавад. Имрӯз дар дуруни мошино хов нарен. Имрӯз дар кӯчао шабу рӯз бовар ки ҳама хов тоҷик бедор аст. Манам аз он ҷумла якташ тоҷик кор мекунам. Ҳамин шавида мегардам. Бовар кунед, ҳама такси тоҷику узбека. Ҳама тоҷику узбеку ҳамо тарафи Азия. Шави дроз хов намеравам. Такси кор мекунам. Баъдам хеле ҷо дамияд, як соат, ду соат дар дари мошин хов мераванд, бо мехезанд дальшику, бо як кусок нон пон доранд, дар дари мошин мехӯранд, бо ай пай кор мешаванд, то ки унаҷо ото очаша бихӯронанд. Ҳамо ото очае ки, ҳамо ака, ҳамо отае ки фарзанда байнами рӯз оварда расондагӣ аст. Агар ӯ пештар мехест, ватан обод мекард, фарзанд даи рӯз намезад. Мефаҳме намера? Шави дроз тоҷик мардуми Азияи мо ку ранги куршапаракан, хов намераванд шави дроз. Такси мезананд, кор мекунанд, доставка кор мекунанд, такси кор мекунанд. Яташ ма хидм охи. Медонем барои чӣ? Агар падари ман худо раҳматӣ ҳозир мебуд, ман қатиш конкретно суҳбат мекардам. Дар замонаш мехест ва ватана обод мекард, ман имрӯз дар ин аҳвол намеомадам бизанам. Агар ки ман ҳамира фаҳмида имрӯз ман ватана обод накунам, фардо агар ман гадоам шам, дар даҳани дари бозоро гадоӣ кунам, ин айби ман ҳаст, айби ҳеҷ ка нест. Барои он ки ман хомӯш будам, барое ки ман ватана насохтам, ман ояндаи хидма насохтам. Ман авҷа гадо мешам ё ки онав шатазада дар кӯчо намедонам, ё алкаш мешам мерам, ё ки ҳар кори дига кунам. Агар бозам агар фарзандома буфан када бутонам, худованд гуфтагӣ аст ки падара нигоҳ кун, агар падар хуб боша, хуб вони ки болои дастархон ки бира ту ғиллом ша, шави нахели ховна ки дар дуруни мошин хов ки такси бизана, медонам ҳар коре мекунӣ, стройка биза, дар пуштат битон бикаш, 12 соат кор ки чихри азоб бикаш, мара бихӯрон бачаам гуфта. Баъд бачама онав рӯз фан мекунам. Ҳамон вақтам бачам бигарда бигӯяд ки ота ҷои кор нест, чӣ кор кунам? Чӣ бай давлат обод накардем ки ҷои кор бошад? Баъд ягон ҳадису оят придумат кунам он вақт барои фан кардани бача, ки то ки бирава ғулом шавад. Ва худо ай пишти мо, ай пишти падаромон мо ғулом шидем, ай пишти мо фарзандомон чӣ мешавад номаълум аст. Худо нигаҳбонтон бошад. Мегӯянд гапи бисёр як хараборам хел нест. Одам мефаҳмидагӣ дар полслова мефаҳмад ки чӣ кор кардан дар кор аст. Ҳозир ҷавонӣ, фардо дар даҳани дари бозор гадоӣ мекунӣ, ӯ вақт қувва надорӣ. Ҳамоқа қуввае дорӣ ки фақат гадоӣ карда метавонӣ. Халос. Худо нигаҳбонат бошад. Агар нахоҳӣ гадо шидан, пас имрӯз бихез, барои ояндат ватана бисоз ва ин диктатурара нобуд кун. Саломат, сарбаланд, хонобод бошед. Ташаккур барои пайгиритон.